taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough as I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got hard, I'm ready to change. Scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that. Oh, you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough though. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough as me. فعالیت خود رو برام مانده است. اساسی فعالیت پرمحصول پژوهشگاه اگر سالهای پیش رو در نظر گیریم، پژوهشگاه در دوران استقلالیت خیلی بعد دستاوردهای نظرس نایل گشته. заводи симентбарорӣ дар ноҳияи Ёвон, дар вилояти Суғд, се заводи қишбарорӣ хеле дар атрофи шаҳри Душанбе, корхонаи кабелие ки дар шаҳри Душанбе ҳозирам кор карда шудааст, аз тарафи мо лоиҳакашӣ шудааст. талаботи таъризии корхонаҳои саноатии хоса мебошад. пеш аз оне ки мо ба лоиҳакашӣ машғул мешавем, замине ки дар он ҷо бино пешбинӣ гардидааст, аз ҷониби мутахассисон аз назар гузаронида мешавад, то он бо ашёҳои хом дастрасӣ дошта бошад ва ҳифзи муҳити зист ба ҷо оварда шавад. ин нуқтаро таъкид медоранд лоиҳасозон. яке аз асосии шартҳое ки дар масъалаи корхонаҳои саноатӣ мебошад, ин наздик будани худи завод ба ашёҳои хом мебошад. дар худи шаҳри Душанбе ба иқтидори 1 миллион тонн заводи симент бояд лоиҳакашӣ кунем. аз сабаби он ки ашёҳои хоми мо дар қисми болоӣ дар тарафи варзоф ҷой дорад, дар ҳамон ҷо соз кардани заводи симентбарорӣ бисёр муҳит мебошад. фарқияти байни корхонаҳои истеҳсолӣ аз фарз кунем ки дигар корхонаҳо, масалан мактабу хонаҳо дигар чиз дар ҳамин аст ки якон ки ҳозир чихелиги гуфта гузаштам, бояд чанд қадаре ки мо агар ба ҷои маводҳои сохтмонӣ агар наздик бошад, ҳамон қадар маблағи фурӯши фарз кардем ё симент бошад, ё ғиш бошад, ё чӣ чиз, ё кабел бошад, чизе набошад, арзон мешавад. ин маънои онро дорад ки фурӯш ва фоиданокии ҳамин завод ё ҳамин корхона бисёртар мешавад ба ҷумҳурии мо.
лоиҳакашони иншооти саноатӣ эълон шудани солҳои 2022-2026-ро ҳамчун солҳои рушди саноат муфид арзёбӣ мекунанд, зеро дар натиҷаи ин фармоишҳои кашидани лоиҳаҳо ба онҳо зиёд мегардад. хусусан лоиҳаи корхонаи истеҳсоли орд дар ноҳияи Шуғнон бо иқтидори 50 тонна дар як шабона рӯз, анбори нигоҳдории гандуми истеъмолӣ дар ҳаҷми 6000 тонна, лоиҳаи семензавод дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд, лоиҳаи сохтмони биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ бо ҷойгиронии марказҳои савдо ва хизматрасонӣ дар ошёнаҳои якуму дуюм ва таваққуфгоҳи зеризаминӣ дар таххонаи онҳо воқеъ дар хиёбони Рӯдакӣ аз ҷониби лоиҳасозони ин ҷамъият ба анҷом расонида шудааст. дар 10 соли ахир зиёда аз 100 бинову иншоотҳои саноатӣ, истиқоматию маъмурӣ аз тарафи мутахассисони пажӯҳишгоҳ таҳия гардида ба фармоишгарон пешниҳод гардиданд, ки аксарияти иншоотҳо айни замон мавриди амал қарор доранд. аз тарафи мутахассисони пажӯҳишгоҳи лоиҳакашии саноатсоз дар давраи соҳибистиқлолӣ, давраи фаъолият сохтмони корхонаҳои саноатӣ дар шаҳри Душанбе, корхонаи истеҳсоли хишти пухта, корхонаҳои заводи истеҳсоли семент дар ноҳияи Ёбон, дар вилояти Суғд, дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ки аз тарафи мутахассисони пажӯҳишгоҳ ҳам кор кард, ҳам мутобиқ ба меъёрҳои шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқ гардонида шуданд. айни замон аз тарафи мутахассисон таҳияи лоиҳаи корхонаи истеҳсоли семент дар шаҳри Душанбе рӯзҳои наздик оғоз мегардад. дар кадом минтақаҳои ҷумҳурӣ аз тарафи пажӯҳишгоҳ таҳия намудани лоиҳаҳои саноатӣ маълум менамояд, ки дар вилояти Бадахшон соли гузашта 2 лоиҳаи корхонаи коркарди меваву сабзавот ва фабрикаи паррандапарварӣ таҳия гардида ба фармоишгарон пешниҳод гардиданд. ҳамзамон дар вилояти Бадахшон корхонаи коргарди орд ба истифода дода шуд. лоиҳасозони коргоҳу корхонаҳои саноатӣ бештар ба иҷрои чунин вазифаҳо сару кор доранд: тарҳи мукаммал намудани қувваҳои истеҳсолӣ, нақшаи ҷобаҷогузории сохтмонҳои соҳавӣ, шаҳрвандӣ ва саноатӣ, мувофиқа намудани супориши лоиҳакашӣ новобаста аз шакли моликият, назорати пайваста аз болои қоидаҳои истифодаи ҳудуди узелҳои саноатӣ ва муайян кардани майдонҳои озод барои сохтмони иншооти саноатӣ ва шаҳрвандӣ. чӣ тавр таъризӣ мешавад ҳамин корхона, чӣ тавр таъризӣ намешавад, ин аз технологияи завод вобастаи калон дорад. Мисол технология, мисол ёки интихоби минтақаи сохтмони ҳамин корхонаҳои саноатӣ. асос гирем барои корхонаҳои саноатӣ ин муҳити зистро ба инобат бояд гирем, ки мисол наздик ба минтақаи аҳолинишин набошад корхонаи саноатӣ, ки мисол муҳити зистро вайрон накунад, ба саломатии мардум зарари худо нарасад. корхонаи сементбарорӣ бошад, мо якчанд лоиҳаҳо кардем, аз минтақаи аҳолинишин на кам бояд 500 метр бояд дур бошад корхонаи саноатӣ. ин яъне ки минтақаи муҳофизатӣ бояд дошта бошад аз корхонаи саноатӣ то минтақаи аҳолинишин. корхонаҳое ҳаст, ки мисол мо то 3 моҳ 4 моҳ лоиҳакашӣ мекунем, ки иқтидораш агар калон бошад, ин бинои истиқоматӣ нест, ки мисол як блок ё як қисм бошад. корхонаи саноатӣ якчанд иншоотҳо дохил мешавад ба ин. мисол бинои маъмурӣ алоҳида бояд бошад, бинои истеҳсолӣ. ҳамигуна бахши меъморӣ ва сохтмон дар ҳоли бешавӣ буда ба марҳилаи сифатан нави тараққиёти худ ворид гаштааст. рӯз то рӯз вусъат ёфтани эъмори иншооти гуногун далели возеҳи
пурмаҳсул ва муназзам будани фаъолияти меъморону сохтмончиёни кишвар аст ки натиҷаҳои онро ҳар рӯз мушоҳида мекунем. Бинобар ин меъморону сохтмончиёнро зарур аст ки аз рӯи меъёру талаботи кодекси шаҳрсозии Тоҷикистон амал кунанд, то биною иншооти бунёдшаванда бехатар ва ба стандартҳои замони муосир ҷавобгӯ бошанд. лоиҳаҳои бинои иншоотҳои маъмурии истиқоматӣ асосан мо талаботҳои меъморию хизматрасонӣ меъмории муосирро дар намуди бино дар ҷобаҷогузории утоқҳои бино ба инобат мегирем. дар шаҳри Душанбе лоиҳаи хонаҳои истиқоматӣ дар гардиши фурӯзгоҳ дар кӯчаи Айнӣ ки айни замон яке аз хиёбони беҳтарини шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад, аз тарафи пажӯҳишгоҳ лоиҳаи иншоотҳои мазкур таҳия гардиданд. лоиҳаи боғи ҷавонон, боғи рӯдакӣ, лоиҳаи боғи фирдавсӣ маҳсули дасти мутахассисони пажӯҳишгоҳ ба ҳисоб мераванд. وظیفه اساسی ما این لایه کشی لایه خوب کشیدن مون که سالهای طولانی خدمت کنند. مسئله اساسی یا درجه یکم ایستگی این لایه باید باشد که انشاءات ساخته شونده سالهای طولانی کار کند و به وطن خدمت کند. این مقصد اساسی همون سرمهندسی لایه و اجرا کننده‌ای که در همین لایه کار میکنند. این یکی از طلبات‌های اساسی لایه کشی میباشد. иншооти қабули меҳмонони олиқадр дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе, боғи фарҳангу фароғатии рӯҳи Оҳанчиён дар шаҳри Кӯлоб, қасри фарҳанг дар ноҳияи Балҷувону Варзоб, литсеи интернат дар шаҳри Бохтар, маркази савдою истеҳсолӣ дар шаҳри Душанбе, матбаат дар ноҳияи Данғара, шаҳраки сохтмончиёни нерӯгоҳи барқии обии Сангтуда, иморати нӯҳқабата бо маркази савдо дар шаҳри Душанбе, корхонаи ноқилбарорӣ дар шаҳри Душанбе, заводи хишт дар ноҳияҳои Рӯдакӣ ва Данғара, минтақаи саноатӣ дар майдони сохтмонии нерӯгоҳи барқи обии Роғун, нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар шаҳри Душанбе, бинои нави Парлумони Ҷумҳурии Тоҷикистон, сохтмони бинои қароргоҳи ҳукуматӣ дар ҳудуди ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди осоишгоҳи баҳористони шаҳри Гулистон, сохтмони бинои нави бисёрошёнаи филиали Амонатбонк дар ноҳияи Данғара, донишкадаи исломии Тоҷикистон ба номи Имом Аъзам Абу Ҳанифа ва даҳҳо сохтмонҳои дигар дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҷамъи дастовардҳои пажӯҳишгоҳ аст. якчанд иншоотҳои тарҳрезӣ кардем, то ҳозира кор ва фаъолият карда истоданд. аз ҷумла
کارخانه متالورژی توجیک در شهر هیسور برای استحصال آرماتور ساختمانی، یک چند کارخانه‌های سمنت باراری در ناحیه یوان، ناحیه باباجان غفوروف و یک لایحه دیگر به نزدیکی سال گذشته ما تعرضی کردیم. این کارخانه استحصال سمنت باراری در ناحیه شهرینو با اقتداری در یک سال تا 52,000 تن. کارخانه استحصال آهک در ناحیه دیوشتیچ با اقتدار 100,000 تن در یک سال ما تعرضی کردیم و ساختمانش با اجرا رفته است. این حال باشد ما یک چند انشاءات صنعتی یعنی که وسیع کارخانه متالورژی توجیک در ناحیه عینی ما سال 2007 آغاز کردیم با لایحه کشی کارخانه نقل باراری در شهر دوشنبه که از همه کلانترین یکی از کلانترین کارخانه نقل باراری در شهر در جمهوری است که این حال با تکنولوژی اروپایی مجهز شده با موفقیت کار و فعالیت کرده شده است. لایحه بینای استقامتی نوحاشیانه با جایگیر نمودن مرکز خدمترسانی معیشی، از نوسازی نظام روشندهی باغ استاد رودکی، کمبینات متالورژی توجیک با اقتدار استحصالی 120,000 تن آرماتور ساختمانی در یک سال در شهر حصار و غیره را از اکسپرتیز دولتی گذرانیده و فرمایشگران پیشنهاد شده بود که آنها با طور ضروری و با طرز و اصول زمانوی بنیاد گردیدند. همزمان لایحه‌های انگاروی گلگشت‌ها و منطقه‌های سبزکاری در شهر دوشنبه با صفت بلند آماده گردیدند. صرف نظر از آن که سمت فعالیت لایحه‌کشان صنعت‌ساز آفریدن و مکمل نمودن طرح‌های انشاءات صنعتی میباشد، ولی یک قطار انشاءات استقامتی معیشی با گلگشان ثمره دست و ذهن آنها میباشد. لایحه ساختمان بینای بلندآشیانه استقامتی با جایگیرانی مرکزهای سودا و خدمترسانی و مرکز طبی اویلوی در آشیانه‌های اول و توقفگاه نقلاتی در تخانه آن واقع در کوچه عینی ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه محصول دست معماران وطنی می باشد. برای مطابقت ساختمان با لایحه مؤلفان بنا را پیوسته زیر نظارت می گیرند. کارهای ساختمانی در بینای استقامتی بسیار آشیانه از سال 2020 آغاز شده. این حال بناکاران به کارهای چیندن خشت و تعمیر نمای بیرونی آن مشغولند. همین گونه در بنیاد انشاءاتی که مؤسسه‌های ساختمانی وطنی و خارجی در تاجیکستان بنیاد می‌نمایند، پیش از همه در پیشنهاد خدمترسانی بلندصفت، تجربه زیادی فعالیت و سطح بلند تخصصی لایحه‌کشان ظاهر می‌گردد. در دوران استقلالیت جمهوری تاجیکستان ما یگانه کاری کردیم که با تجهیزات نوی زمانه بگذاریم، کامپیوتر و شبکه جهانی اینترنت پیوست شدن کارگران که تمام تکنولوژی زمانوی رو
новобаста аз вақти кор бо вақтҳои соатҳое доранд ки мутахассисон иловатан омӯзиш мекунанд. воқеан офаридаҳои мондагори меъморону шаҳрсозон давоми солҳои зиёд барои мардум хизмат намуда ҳунари дасту зеҳни онҳоро барои наслҳои имрӯзу оянда муаррифӣ мекунанд.